ассалому алайкум бонувони азиз, хуш омадед ба канали ман. Давом метем духти курта ва эзор аз матои ламираж. хеле ки гуфтам дар ин мато нигинро дар ҳамаи ҷош задагӣ набудам. барои ҳамин аз ду тараф қариб 30 сантиметриш холӣ мондагӣ буд. барои ҳамин мо аз кушодии материал 80 сантиметр бари куртаро гирифтем ва зиёдиашро барои остин ва изор мондем. дарозии ҳамин зиёдии мондагӣ 3 метр аст ва поён ва болои матои мо нигин надорад қариб 30 сантиметриаш. ман ҳамин хел пора кардам ки як почаи изорро болош бе нигин мебиёяд. 95 сантиметр гирифтам. баъд аз мобайни материал дута 65 сантиметри барои остин ҷудо кардам, барое ки остин нигинадор биёяд. ҷудо кардам ва буридам. акун аз поёни мондагиш зиёдтии эзор мебарояд. то ҳатто камакак зиёдтар 5-6 сантиметр зиёд мебарояд. не ки ҳамин 5-6 сантиметр мода барои дарз дар кор мешавад. вақте ки остина ҷудо кардам, ана рост мемонам материала. нигоҳ кунед ки якум буридагим ҷои холигиш аз боло буд, дуюм буридагима ҷои холигиш аз поён омада истодааст. ҳамуна ҷудо мекунаму гирифта дар болои материал мемонам. як почаи эзори ман бе дарз мебиёяд, як лухт, як почаи дигааш дарздор мебиёяд. лекин тамоман маълум намешавад. ҳамин маторо дар инҷа бо мошина медузем. мана духтам, ҳар душа рӯпарӯ хоб кардам. ҳамаи ҷоша рост мекунем ва акун ман мерка мегирам. аз боло 30 сантиметр мемонам. поёни поча 15 сантиметр аст. ва ҷои хиштака шумо пурсидем ки дар ҳамин материал шумо хиштак мемонен ё не. ман барои худам мемонам. ман занаки хароб нестам. барои ҳамин ман ҳамин болоя пеши хиштака 40 сантиметр мегирам. материали ман 33 сантиметр аст. ай мебарад ки ман 7 сантиметр медозам. ҳамхел хати рост мекашам ва аз поёни поча хиштак гирифта болода мечаспонем. ман материала ҳамаи қаватоша якбора пора карда наметавонам, ғафс аст. анакун то ҷое ки мо 40 сантиметр ишора кардагӣ будем, хиштака мемонем, чен мекунем ки 40 сантиметр бошад. бо дарзошам дар назар мегирем ва мебурем. баъд ҷое ки ман 30 сантиметр қайд кардагӣ будам аз аввал, ҳамуна қайчи камакак мебурам ки ҷои аввали хиштак мешавад. ҳар 4 қисми хиштака мо бояд ҳозир пайваст кунем. баъд поёни эзора ба 2 сантиметр таҳ карда медузам. агар таги дарзда нигин биёяд, нигинора ҳатман чиндан дар кор. мана булавка мезанам. ҳар 4 қисми хиштака рафта мошинада медузам. якбора таги эзорам паутинка мечаспонам ба 2-2.5 сантиметр ва мошина мезанам. бари материал барои то размери 46-48 нормални нағз аст. хиштакам надозед мешавад. якумаш ки ин резинка аст, намекафад, меёзад вақти пӯшиданда. не ки ҳар каса айрӯи одаташ. як аз эзори борик мепӯшад. мисол ман наметавонам. ман бояд ки 6 тухестам свободни бошад, гуфти рӯсо. барои ҳамин ман ҳатман хиштак мемонам. баъд медузем ҳар душа мошинада. баъде ки духтем дарзи мобайнам мечаспонем. мана чӣ хеле ки дида истодед, эзори ман ҳамагӣ як дарз дорад дар як почааш. ва дар охир ҷои резинро қатъ мекунем ва медузем. мана чӣ хеле ки шумо дида истодед, аин тараф туритар боло ин почааш нигиндор омадааст. ин почааш камакак нигин надорад, намерасад. не ки вақте ки куртая мепӯшем ин маълум намешавад.
тамошо кунед, комментария нависед, подписаться кунед. ман хурсандам ки шумо бо ман ҳастед.